ҳамаи чизои лозимаи кӯдакҳоро ҷамъ кардам, рафтем 20 километри варзоб. пеше рафтан гуфтем я мағоза дуроем, якчанд чиз гирем, барои роҳа гирифтему ва барои ҳамун як рӯз истоданмон якчанд хӯрокҳои лозима харидем, мева харидем, нон харидем, тарбуз харидем, рахкӣ кардем. Дар харита локейшн задему рахкӣ кардем. Ба мо роҳи сафед чихел мебинем беҳтарин кӯҳҳо дорем. Дар ин манзараҳо дили одам ов мешава. Ба англисӣ чӣ мешава бинависем. Якум коре ки кардем, мистер Олима маҷбур кардем ки шашлик монпаза духтаро боша, рафтем обозӣ кардем. And of course the room tour. As you can see, here are 2 bedrooms. ҷои дамгирӣ, ғайбаткунӣ, чақчақкунӣ ҳам ҳаст. Иҷода мешинӣ, тарбуз мехӯрӣ. Тарбуза мистер Олим реза кард, сирхак будай. Духтарчаамонам хушрӯ ховуш бурд, да дастам нақапидемиш, дим тарбуза даъво мондем. Шавда боша картошка бирён қатъи сосиска канадский зур гузашт. Иқа ова нигоҳ кардем, гуфтем бо ҷинмон назана, амакаса рафтем боло. Давҷа якчандта сурат гирифтем барои дӯсту душман, гуфтем хеле бестен, хеле бестен. Баъдан хай сари қатъи ҷамъ гир кардем, тоза кардем хонара. Ина чихел мебинем беҳад ҷои хушрӯи салқинака. Сари соати 4 рахистем. Баъде ки душанбе дарастем, як шакарҳо хӯрдем, баъд 13 соати дика хоб рафтем. Дар саҳифаи JSN обуна шавед, забони англисӣ омӯзед ва бознависед ки мо ба куҷо равем.